Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди ташкилоти Eagle FC гап мезанем. Аниқтараш оиди вазни миёнаи Eagle FC ки дар он варзигари тоҷик Фаридун Одилов чемпион аст. Дар ин навор мо ба шумо маълумот оиди саҳна ва рақиби навбатии Фаридун Одилов, суханҳои хиди Фаридун ва суханҳои Александр Шлименкоро пешкаш мекунем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки ба шумо писанд меояд. чемпиони пешинаи Беллатор дар вазни миёна Александр Шлименко шаби гузашта интервю дод ва журналист аз ӯ пурсид ки барои ӯ реванш бо Артур Гусейнов шавқувар ҳаст ё не, ва Шлименко дар ҷавоб чунин гуфт: чӣ гуна бо реванш? ман ба ӯ аллакай як имконият додам ва шумо дидем ки ӯ имкониятро чӣ гуна истифода бурд. барои ҳамин бигзор ки истироҳат кунад. чӣ гуна реванш? барои чӣ реванш? ман барои камарбанд рафта истодам, гуфтааст Шлименко. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Шлименко чемпион Фаридун Одилов чунин эълон кард: Александр, ман аллакай омода шуда истодам. барои ҳамин аз дидани ту дар қафас шод хоҳем шуд, гуфтааст Одилов. ва дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем роҳбарои Eagle FC гуфта буданд ва гуфта истоданд ки агар Фаридун Одилов моҳи декабр камарбанди худро ҳимоя карда тона, пас онҳо муҳорибаи Фаридун Одилов ва Александр Шлименкоро ташкил мекунанд ва моҳи декабр ки рақиби Фаридун мешава. инро шаби гузашта ташкилоти Eagle FC расман дар саҳифаи инстаграми худ эълон карданд. акнун варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов бо рекорди 11-2 рӯзи 10 декабр дар Москва дар муҳорибаи асосии турнири Eagle FC 43 дар қафас бо варзигари испанӣ Энок Торрес бо рекорди 26-10 во хоҳад хӯрд. чӣ хеле ки қайд кардем, муҳориба дар вазни миёна барои камарбанд хоҳад шуд ва Александр Шлименко бо ғолиби ин муҳориба во хоҳад хӯрд. хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов айни замон 5 ғалабаи пайдарҳам дорад. рақиби ӯ Торрес боша 6 ғалабаи пайдарҳам. Одилов охирон муҳорибаи худро зидди Сергей Калинин гузаронида дар 4-ум раунд бо тариқи нафасгир кардани рақиб ғалаба ба даст овардааст. рақиби ӯ Энок Торрес боша охирон муҳорибаи худро зидди Франсиско Гаттико гузаронида дар 1-ум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овардааст. Торрес аз 26 ғалабаи худ 22 тоашро фавран ба даст овардааст. 11 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 11 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн. Фаридун Одилов боша аз 11 ғалабаи худ 7 тоашро фавран ба даст овардааст. 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 2 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн. дӯстон, фикр мекунем ки ин муҳорибаи хеле дурахшон хоҳад шуд ва ин муҳориба байни чемпиони ҷавон ва довталаби пуртаҷриба ва калонсол мешавад, чунки Одилов 29 сола аст, а Торрес боша 37 сола ва аллакай рӯзи 10 декабр мо мебинем ки кадоме аз онҳо дар ин муҳориба пирӯз шуда метавонад. албатта ки мо ба Фаридун омодагии хуби беосеб ва танҳо ғалаба орзумандем. дӯстон, ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен то бозидид хонобуду сарбаланд бошен. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. ана ин Трибулуслу 3-1 барои бақувват кардани мардонагӣ, барои хунукзадагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд. ин боша крем-фрем барои дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, капсулаҳои самиёван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риш мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метавонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.